ба хотири рушду нумӯи намудҳои миллӣ ва пост доштани суннатҳои аҷдодӣ дар Душанбешаҳр соли чорум аст ки фестивали бозиҳои миллӣ варзишӣ роҳандозӣ мегардад. Албатта ин ҳам ба он хотир аст ки ин намудҳои аҷдодӣ аз байн нараванд ва ба наслҳои оянда ба мерос гузошта шаванд. Инҷо намудҳои дастхобонӣ, буҷилбозӣ, бандкашӣ, камонбарӣ, ланкабозӣ ва дигар бозиҳои миллӣ аст ки ба маърази тамошои меҳмонону иштирокдорони фестивали бозиҳои миллӣ гузошта шудаанд. Албатта мо дар ҷараёни барнома барои шумо аз муҳимияти бозиҳои миллӣ ва пост доштани анъанаҳои миллӣ бештар маълумот хоҳем дод. намудҳои миллии варзиш рукни асосии фарҳанги миллӣ чунин ном гирифта буд фестивали мазкур. бештар аз 50 номгӯи бозиҳои миллии варзишӣ дар назди театри опера ва балет ва шафати боғи фарҳангию фароғатии кӯруши кабир маърази тамошои ҳамагон гардонида шуда буд. албатта ҳадафи асосии ин чорабини эҳё, рушд ва амалии бозиҳои миллии варзишӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва тарбияи насли наврас дар рӯҳияи эҳтиром ва арҷгузорӣ ба таърих, фарҳанг, расму оин ва анъанаву суннатҳои тоҷикона мебошад. фестивали бозиҳои миллии варзишӣ бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда, зери роҳбарии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ташкилу гузаронида мешавад. дар гӯшаву канори Тоҷикистон, дар шаҳру навоҳии кишвар фестивали бозиҳои миллии варзишӣ бо услубҳои хоси маҳаллӣ доир карда мешавад. асоси баргузории чунин чорабиниҳо ё ин ки роҳандозӣ намудани чорабиниҳои мазкур пеш аз ҳама мо барои ояндара сохтан албатта бояд аз гузаштаи худ огоҳ бошем ва барои ба наслҳои оянда мо чизеро ба мерос гузорем ки дар гузашта миллати тоҷик, яъне таърихан 5000 сол 6000 пеш сол онҳоро доир мекарданд, доштем. яъне ин қадимӣ будан, фарҳангӣ будани миллати тоҷикро дар асл ба ҷаҳониён нишон медиҳад. ва албатта барои ин бояд мо сохторҳои дахлдор, сохторҳои масъул барои насли навраси оянда, барои насле ки идомадиҳандаи мо мешавад, бояд аз ин чизҳо онҳо хуб огоҳ бошанд. дар фестивали мазкур устодону мураббиён ва донишҷӯёну варзишгарони муассисаҳои таълимӣ ва тайёрии варзишии ҷумҳуриявиву шаҳрӣ фаъолона ширкат доштанд. дар ҳар гӯшаи намоиши бозиҳои миллӣ роҳандозӣ гардида буд ки меҳмонону иштирокдорони чорабинӣ аз онҳо дидан мекарданд. баргузор гардидани ҳамин фестивали варзишӣ хеле хуб аст, барои ин ки на ҳама медонанд чӣ хеле вақтҳои пеш бозиҳо буданд. ҳозир огоҳ мешаванд ки чанд намуди варзиш буд, бозиҳо буданд, варзишҳои миллӣ, асосан варзишҳои миллӣ, барои ин ки ин фестивали бозиҳои миллии варзишӣ ҳаст. ман хеле хурсанд ҳастам ки кӯдакон нигоҳ мекунанд, ҳар касе ва ё ба худ интихоб мекунанд кадом варзиш. камонварӣ яке аз варзиши миллӣ мебошад. дар мактабҳо ҳастанд, дар берун аз Тоҷикистон баромад мекунанд варзишгарони Тоҷикистон. хеле ман хурсанд ҳастам ки ҳамин бозиҳои фестивала мегузаронанд, то ин ки ҳама бинанд кадом варзиш ҳастай, вақтҳои пеш хеле варзишҳо буданд миллӣ. бояд ҳама хабар бошанд ки чӣ гуна таърих дошта будем. баъд аз соҳиби истиқлолии кишвари азизамон заминаҳои мусоид барои шинохти таъриху гузаштаи ниёгон ва эҳёи намудани суннатҳои миллӣ ба миён омад. дар ин замина як қатор аз бозиҳои миллии варзишӣ аз сари нав зинда гардиданд. бозиҳои миллӣ ҳозир ба ҳукми анъана даромадааст. дар тамоми чорабиниҳо фестивалҳо мо ҳамин бозиҳои миллиро бо мақсади ҳамун барои рушд намудани ҳамин намудҳои миллӣ мо пешкаши тамошобинон карда истодаем. чунки ман як мисол меорам, мана бинед ки бозии волейбол соли
895 ба намоиш гузошта шуд ва соли 1964 ҳамчун бозии олимпик қабул шуд. мо ҳам мехоҳем ки ҳамун намудаи миллиро муаррифӣ кунему, намудаи миллӣ ба ҷаҳониён муаррифӣ шавад. мо ҳозирам хел ихтисос кушодем ҷилбозӣ, чиликдангал ва ғулак, ланкабозӣ, мана чавгонбозӣ, ҳамин намудора мо дар донишкада ҳозир гузашта истодаем байни донишҷӯён. Инам ба он хотире аст ки ҳамин намудот аз байн наравад. ламкабозӣ маъмултарин бозии миллии варзишӣ аст ки гумон мекунам ҳар як ҷавону наврас аз ин варзиши миллӣ, аз ин варзиши ниёгон бархурдор ҳаст. чун медонем дар айёми наврасиву ҷавонӣ хуб бозӣ мекардем, аммо як лаҳза, аммо ин гуна набуд. мо ба қавле заҳмат мекашидем, аз пӯсти чорво ламка месохтем ва бозӣ мекардем. айни ҳол бо тақозои замон, бо рушд кардани техника ланка дигар шудааст ва барости ман як маротиба санҷидам, бо ин шакл намешавад. ман натавонистам. бачаҳо то куҷо аз удае мебароянд, ин албатта шумо худи шумо мебинед. ва чун мебинем дӯстони азиз, як шахсияте дар ин ҷо тамошо дорад, ланкабозии бачаҳоро Пулот Қодиров, собиқадори футболи меҳан ки ҳамагон мешиносанд. хуб, ҳамин ҳолатро дидед, чӣ ба ёдатон зад? бовар кунед, ин бисёр ҳам як намуди бисёр маъмул аст. баъда аз ин намуд мо дар вақтое ки ба синни соли ҳами варзишгарон будем, бозӣ мекардем, бо хело ҳам хуб бозӣ мекардем. ва фикр мекунам ки ҳамун гуфтаи шумо ки ҳамун аз пӯсти чорво сохта мешуд, хело ҳам ба гуфти ланкаи беҳтарин буд. ва имрӯз ки пешрафт технология гуфтиҳо пешрафт аст, анам хел намуди ланкаҳо баровардан ва ин наврасҳои ҳозира бисёр ҳам хуб бозӣ мекунанд. вақте бозӣ мекардед чандта мезадед? камш дар 100 рула мезадам. ҳозир метавонед? ай простяшкаш беҳисоб буд. ҳозир бовар кунед мумкин ки натонам. чаро ламка дигар шудааст ё ки синни сол иҷозат сояд намедиҳад? синни солам бошад, сояд ҳамин ваям ҳамун материалам дигар шуда бошад, ланка мода қимтар мешавад. саломат бошед. барости доир кардани фестивали бозиҳои миллӣ бисёр ҳам хуб аст. таъриху фарҳангу урфу одати тоҷикона боз дубора зинда мешавад ва насли наврас ҳам аз ин мероси аҷдодӣ ба хубӣ огаҳӣ пайдо мекунад. дар фестивали мазкур муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Зулфиқор Гулаҳмадзода ва намояндагони сохторҳои дигари давлатӣ, ҳамзамон меҳмонони хориҷӣ аз корпусҳои дипломативу сафоротхонаҳо ширкат намуданд. аксар намудҳои миллии варзиш ки қаблан ниёгони мо онҳоро фикр карда бароварда буданд, то имрӯз ба мардум ошно нестанд ва маст тавассути чунин фестивалҳо метавон соҳибтамаддун будани халқи тоҷикро нишон дод. мо албатта барои эҳё намудани намудҳои миллии варзишӣ, барои дар зеҳнияти ҳар як наврасу ҷавони имрӯза ҷой додани ҳамин намудҳои миллии худ, ёни анъанаву гузаштаҳои худ, мо тамоми саъю кӯшиш талоши худро равона месозем ва то тавониста бошем ки дар зеҳнияти ҳар як наврас ҳамин қадимӣ будани миллати тоҷикро дар аввал нишон бидиҳем ва ҳисси миллии худогоҳии онҳоро бедор созем, то тавониста бошанд ки ин ваҳда, ин истиқлолияте ки бо заҳмату талошҳои бевоситаи президенти маҳбуби кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст, барои ба ояндагон мерос гузоштан мо бояд ҳамчун мушт
якҷо шуда ин ватан, ин меҳанро обод кунем. таваҷҷӯҳ ва арзгузорӣ ба мероси ниёгон албатта таъсири худро расонидааст. гӯштини миллӣ гӯштингирӣ баъд аз оммавияту рушди бештар дар кишвар мақоми ҷаҳонӣ касб кард, ки имрӯз дар сатҳи ҷаҳон ба ин варзиши миллии тоҷикон арз гузошта мешавад. дар фестивали имрӯза паҳлавонони наврасу ҷавон ҳунари худро нишон медоданд. خیلی خوب است که همون نمودهای ملی اثر نو زنده کرده می شوند و به نسل نورس پیشکش گردانیده می شود. بعد جهانی شدن گوشتین ملی گوشتینگیری ما باید مسئولین مربیان کوشش به خرج دهیم که جوانان نورسان خوب را به وای رسانده با مسابقه جمهوریوی بین المللی سفربر کنیم. شکست کوش مو بیو. خب اصلا در جشن و عیدها تخم جنگ یعنی میان مردم با اون خاطر بود که هر کسی که مثلا با مانند من تخمش سالم میماند و دیگر نفرانی که تخم جنگ میکنند و تخم های آنها انا همین گونه میشکند صاحب تخم نو آنها را صاحب میشود، یعنی از خود میکند و همین گونه انا بود. و ببینیم که این هم با نامگوی بازی های ملی شامل است و امروز هم در فستیوال بازی های ملی ورزشی به نمایش گذاشته شده بود و یکی از جالبترین هم برای تماشابینان و برای نفرانی که در فستیوال شرکت داشتند به شمار می رفت. امروز در فستیوال بازی‌های ملی در نزد مهمان‌ها در قطار دیگر نمود ورزش‌ها یکی از نمودهایی که ما با مهمان‌ها یعنی در نمایش گذاشتیم این نمود سنگبرداری میباشد که خیلی که به ما معلوم است، یعنی از قدیم به ما این نمود سنگبرداری یعنی به ما مونده است که در قدیم نیوگان ما این را برای سالمی بدن خود یعنی استفاده می بردن. سال تا سال ما کوشش می نماییم که سنگبرداری را رشد دهیم، اما بعضی نوگانی ها است که یعنی فرق می کند و این نمود را نیز ما کوشش کرده استفاده که یعنی با همراه جوانان پیش بریم. در مجموع این نمود ورزش یعنی نمود سنگبرداری با مردم یعنی یک نیروی تازه میبخشد و برای پرقوتی مردم یعنی فایده‌ناک میباشد. чавгонбозӣ қадимтарин бозиҳои варзишии мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад, ки таърихи 4000 сола дорад. имрӯз ба ин анъаноти аҷдодӣ таваҷҷӯҳи хоса равона гардидааст ва ҳамеша зари таваҷҷӯҳи масъулини соҳа қарор дорад. мо қариб зиёда аз 100 намуди бозиҳои миллӣ дорем. мо бояд ёро аз ёд барода набарорем ва ба ҳамин намудҳои миллӣ мо бояд таваҷҷӯҳ кунем ва
кӯшиш кинем ки мо ҳамин намудҳои миллии худро гум намоем. Намуди чавгонбозӣ яке бозии миллӣ мебошад. Мо мехоҳем ки ин моли мо аст. Мо мехоҳем ки ҳамин намуди варзишро ҳақиқатан дар ҳамаи вилоятҳо бояд пахш карда шавад ва ҳамин намудро машқ кунанд. Бо ҳамин тариқ мо ҷавонҳоро мо ҷалб карда метавонем ки ба ҳамин намуди варзиш яъне тамрин кунанд. Ози имсол мо бо донишкадаи тарбияти бозиҳои миллиро мо зиёдтар карда истодем. Имрӯз дидем ки меҳмонон ва мухлисони бисёре дар ин ҷо диданд ки бозиҳои миллии мо бисёр аст ва таваҷҷӯҳ доданд ки яъне ки мо ҳамин намудҳои миллиро бисёртар дорем. ёдовар мешавем ки фестивали мазкур бахшида ба садсолагии пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон рӯйдаст гирифта шуда мақсади асосияш рушди варзишҳои миллӣ ва шиносонидани онҳо ба насли наврас мебошад. воқеан истиқлолияти комили давлатӣ барои рушди тамоми соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа нақши бузург гузошт ва махсусан эҳёи дубораи варзишҳои суннатӣ бештар шуд. бандкашӣ ҳамчун як қувватсанҷӣ нерӯсанҷӣ байни ҷавонон ба ҳисоб меравад. инчунин ғайр аз ин боз ба монанди ҳамин бозӣ бо кашкаша гуфтани бо бозӣ ҳаст ки вай вақти домод хонаи арӯс мераванд поандоз мепартоянд байни ду деҳа ҳамин қуввозмоӣ сар мешавад ки ин деҳа мехоҳад ки қувваи нишон диҳад нисбати вай деҳа мисол ғолиб ояд. дар фарҷом меҳмонони расмии фестивал ба сухан баромада иқдоми мазкурро яке аз ҳадафҳои муҳими шинохти фарҳанг ва рушди суннатҳои ниёгон маънӣ дод намуданд ва бо пешниҳоди як барномаи фарҳангию фароғатӣ фестивали мазкур ҷамъ баст гардид.